ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. бародарон ва хоҳарони мусалмон, аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ бошад. муроҷиат ба тамоми мардуми Екатеринбург ки дар он ҷо ҳузур доред ва кори фаъолият мекунед ва инсонҳое ки гаптон дар як ҷо мегзарад, ҳамин Марьяма ба ном муҳаббат модарони мусалмонро фиреб кардагааст, аммо шумо хомӯш ҳастед. зиёда аз 200 нафар зиёд мардуми мусалмона ва мардуми тоҷика ва мардуми қирғиза ва мардуми ӯзбекистона фиреб кардагааст. бародарон, шумо хомӯш ҳастед. чаро масъалаи ҳамонро намебинед? чаро шумо хомӯш ҳастед? чаро як бор намерен аз аҳволи ҳамон модарон пурсон шавед? ман муроҷиат кардам, хомӯш ҳастед. корҳо ҳал шудеса, баъзе менависанд ки корҳо ҳал мекунем ва муроҷиати ман бар шумо аст ки бародарон ҳамин корро бинед, чораи ҳамин занро. ина бо паго иншаалло ки як модар аз Тоҷикистон қатъи мо вохӯрӣ дорад ки ӯрам фиреб кардагӣ аст, чи ягон чора наистодаин шумо. наход ки бародарон, шумо наход ҳамин қадар мардакое ки дар Екатеринбург ҳастен, шумо чораи ҳамин зана дида натонед? чӣ хел шумо виҷдонтон қабул мекунед як хоҳари исломотон, як модари ислома ки фиреб кардаги аст, ба он таҳдидҳо, ба он чизо шумо ёрдам карда натонед? видеои буромадагимона якним моҳ шудага, ин видеои дуюмагиша буромадагиша 6 рӯз, як моҳ, як ҳафта шудеста ки шумо ҳамин корро чораи ҳамин чиро дида наметонед. бародарон ва хоҳарони мусалмон, бародарон ва хоҳарони мусалмон, видеои ман шахсое ки дар ҳамон Екатеринбург кору фаъолият мекунед ва одам дорен ва гӯем чораи ҳаминро дидан мехоҳед, номерои ман дар ҳамин боло ҳаст. сурати ҳамин Марьям дар ҳамин главни ҳамин видео ҳаст. вақте ки медонед главни видеоро мебинед, сурати ҳамин ҳаст. мемонам, илтимос аз шумо хоҳиш мекунам, бародарон ва хоҳарони мусалмон, чораи ҳамин занро бубинед. ва агар наметонед, бародарон ва хоҳарони мусалмон, гӯё ки мо наметонем, як аудаи ҳамун як зан буромада наметонем ки тамоми мардуми мусалмона, тамоми мардуми тоҷика пас задагиай. мардуми тоҷика чунон пас задагиай ки вай худаш тоҷик нест, вай метиска, вай намедонад аз кадом қавм аст. тоҷикоро пас зада, тоҷикоро ита мекунам, то мекунам, издиватса када. наход шумо ҳамин видеои маро тамошо накунед, бародарон ва хоҳарони мусалмон. наход шумо як чораи ҳамин зана дида натонед. куҷо шуд он шермардитон? шермардои Екатеринбург, куҷояни шумо? куҷоро нигоҳ кардестен? ой, чашми модаро зиёд шуда рафта истодааст. таҳдидо аз чанд тараф зиёд шуда рафта истодааст. наход ки сухани ман бар шумо нарасад. инсонҳои шахсое ки моро мешиносед, медонед дар ҳамин городи Екатеринбург будум, медонед он дар Таганска ва дигар ҷоҳо будем, шермардои пулдор будем. намегиред кори ҳаминро буд кунед? намегиред як посолства, як муроҷиатнома қабул кунед, файродшон кунед, ҷабрдидаҳои ёрдам бикунед? шуно аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. шахсое ки моро мешиносед, медонед ман фақат барои ёрдами чи ҳастам, барои ёрдами муҳоҷиро ҳастам. хоҳарон ва аҳбобонро ёрдам метиҳем. шумо чаро ҳаминро ёрдам карда наметонед? апара чаро 20-25 нафар дар группаи ман ҳаст, ҳамаи ҳамун ҷабрдида, ҳамаи ҳамун шикоят, 300-200 ҳазор, 120-250 ҳазор қарздораи ҳамда, чаро ҳамин корро дида наметонед? бародарон ва хоҳарони мусалмон, илтимос дастгирӣ кунед. блогерош бисёруш барои пул мекунад, барои ҳаромгардӣ пул тай меган, ман видеош мекунам. ман бепул видео кардестам. ман ягон чиз дакунам, ман тано ба хотири Аллоҳ, тано ба гирияи чашми модарони мусалмон ман зур задестам ки ҳамун шахсо уршаби ҳамун апа хоҳарони мо шуморо битиҳам. чаро шумо ин гапи маро гӯш намекунед? шахсоне ки ба пул валай мекунанд, онҳоро гӯш мекунанд, онҳо дастгир мекунанд. чи мо аз чӣ кам будем ки гирияи зани мусалмонро дида ба шумо муроҷиат кардем? шахсоне дар Екатеринбург ҳастем. илтимос аз шумо хоҳиш мекунам, бародароне ки дар Екатеринбург ҳастем ва дар мақомотое ки ҳамҷа дахлдор да кор мекунем, ёрдам битем. ёрдам битем, ин корро бибинем. мо тоҷик ҳастем, якдигарро ёрдам кардам дар кор. видеоро бародарон лайк падри самони шахсҳои дахлдор бубинанд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату.